дидбонгоҳи сарҳадии Кокул дар ноҳияи Фархор иншооти нав аст. онро раис ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон дар моҳи октябри соли 2023 боз кард. ин чаҳорумин дидбонгоҳи марзӣ дар ноҳияи Фархор аст, ки ахиран сохта шудааст. ҳамаи онҳо дар рӯбарӯи вилояти Тахори Афғонистон ҷойгиранд. раиси ҳукумати ноҳияи Фархор гуфт, ки ҳамаи ин дидбонгоҳҳо аз сӯи соҳибкорон сохта шудаанд. 4 соҳибкорро сохтан. соҳибкорро ашар душанбе омадан инҷа сохта додан. мо назорат мекардем, дастгирӣ мекардем. аз тарафи мо ҳамин назорату дастгирию ҳамин ахборотро медодем, ки дар ҳақиқат сохтмон рафта истодааст ё не. чанд сол аст дар марз бо Афғонистон сохтмони дидбонгоҳу қисмҳои ҳарбӣ ҷараён дорад. дар ноҳияи Шоҳин танҳо дар соли 2023 5 дидбонгоҳи нав ба кор сар кард. пеш аз ин марзбононро аз маркази ноҳия ба қароргоҳи нави наздиктари марз куш додаанд. қароргоҳи нав дар назди деҳаи Ёл дар 4 километраи сарҳад аст. раиси ноҳияи Шоҳин он вақт гуфта буд, ки ин дидбонгоҳҳо бо кӯмаки соҳибкорон сохта шудаанд. аммо дар нишасти хабарии моҳи феврал аз сӯи соҳибкорон сохтани дидбонгоҳҳоро рад кард. ӯ гуфт, ки ҳар дидбонгоҳи сохта шуда аз сӯи ҳукумати ҷумҳурӣ маблағ гузорӣ шудааст. аслан дар ҳудуди ноҳияи Шамсини Шоҳин 5 адад дидбонгоҳи нави сарҳадӣ соли гузашта бунёд шид. аслан бо дастуру супоришҳо ва ҳидояти роҳнамоиҳои пешвои маъзам миллат ва ҳукумати мамлакат бунёд шуданд. президент Эмомалӣ Раҳмон дар паёми солонааш аз соҳибкорон изҳори сипос кард. ӯ гуфт, ки дар сохтмони дидбонгоҳҳои нав саҳми соҳибкорон калон аст, вале нагуфт, ки чанд дидбонгоҳҳоро соҳибкорон сохтаанд. танҳо моҳи августи соли 2023 тариқи онлайнӣ ва бо ҳузури президенти Тоҷикистон 10 дидбонгоҳи нав боз шуда буд. ҳамаи дидбонгоҳҳои бунёдшуда тибқи иттилои расмӣ дар марзи Афғонистон қарор доранд. Тоҷикистон бо Афғонистон 1400 километр марз дошта, сол то сол назорати он бо мадади кишварҳои хориҷӣ ва соҳибкорони маҳаллӣ таҳким дода мешавад. Маҳмуҷон Раҳматзода, Радиои Озодӣ, марзи Тоҷикистон бо Афғонистон.